пеш аз оғоз кардани дарси имрӯза лутфан ба канал обуна шавед, ба навор лайк монед. барои беҳтар кардани сифати дарсҳо фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед. ин наворро ба дӯстон ва наздиконатон равон кунед ва барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед. чун ҳар вақта дарси имрӯзаро бо quote of the day яъне сухани рӯз оғоз мекунем ва сухани рӯзи имрӯзаамон чунин аст: Be the change that you wish to see in the world. бай Маҳатма Ганди. тарҷумааш ба забони тоҷикӣ мешавад: он тағйироте бош ки мехоҳӣ дар ҷаҳон бубинӣ. сухани Маҳатма Ганди. New words калимаҳои нав. дар калимаҳои нави имрӯза мо ҳайвонҳоро такрор мекунем. Animal animal ҳайвон, lion lion шер, tiger tiger паланг, wolf wolf гург, fox fox рӯбоҳ, cat cat гурба, dog dog саг, giraffe giraffe зарофа, monkey monkey маймун, horse horse асп, donkey donkey хар, rabbit rabbit заргӯш, elephant elephant фил, bird bird парранда, eagle eagle уқоб, fish fish моҳӣ, shark shark наҳанг, акула, snake snake мор. дар ин ҷо дарси имрӯзаи мо ба поён мерасад. лутфан ба навор лайк монед, фикрҳои худро дар шарҳҳо нависед, ин наворро ба дӯстонатон равон кунед, барои аввалин шуда хабардор шудан аз дарсҳои нав зангуларо зер кунед ва аз ҳамаи шумо барои тамошои наворҳои мо то охир миннат дорем. лутфан моро пайгирӣ намоед ва мунтазири дарсҳои нав бошед.